ассалому алайкум мухлисои канали Саудоти ҷамъ каса бардори азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай гӯш кине ки дар ин рӯза омаде чирои кардагам ва чира гап мезанем мошини Honda Servi ҳастай ва 12 газ 53 ҳастай бардори азиз замин рӯи кардагӣ нестем ки замини арзон дошта бошен дар ма рӯи кинем ма реклама мекунам катҳои фурӯшӣ ҳастай хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи рӯдакӣ шаҳри Кӯло ва дигар ҷоҳо як хонаи алишия дар Россия дар город Уфа алиш мекунад ба хонаи заминӣ ё ба квартира дар Тоҷикистон квартираи арзон ҳастай дар шаҳри Конибодом шаҳри Ҳисор шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе қизиқи видеоро гӯш кинем бардори азиз қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминӣ тапа тайёрай нархиш 115,000 сомон ва дукомната квартира 135,000 сомонай ва дигар сиё арзон ҳамроҳӣ кардагам видеои имрӯзаро таксария буланд монен то охиша тамошо кунем боварӣ дорам ки нархи навош мода маъқул мешава мисли ҳар вақта дона лайкира бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ҳамин канал ягон рӯзи арзон мехаренда ягон рӯз мерим акӯ суста дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳамин территория дар бардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардро фақат занг бизанед ҳамашаш мода мефаҳмонад компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен бардорои азизам аки мегзарем ба як миллион имрӯза ба чиачкидор навора сар мекуна шеринар ба қазии қисси гӯшка катҳои фурӯшӣ чувой расиски қад тайёр мешидай тайёрам бардорои азиз тайёрам доранд закасам мегирен мешава размерошона гӯш кунен ай 2.5 ба 2 2 ба 3 2.5 ба 3 3.5 ба 2.5 хулоса чӣ размере ки бардорои азиз дар корайтона шумо фақат занг бизанед и яка тайёр мекунад ва бардорои азиз як хел размероша тайёрам дорад бо бардорои азиз беғарзи катҳои фурӯшӣ духиярсни доранд яъне ки бардорои азиз ана катҳои детаҷа барои кӯдако размераш стандарт 80 ба 190 ай бардорои азиз бо лесинсоҳои даруни хонаҳо тайёр мекунанд минбарам дорам бардорои азиз минбар барои масҷидҳо чӣ хеле ки дар сурат десен суроғай ҳамин бародар шаҳри Душанбе пишти управлени гаидай бардорои азиз нархи навош бо маслиҳат ай цена бардорои азиз договорной вобаста ай размераш мекунад чӣ хеле гуфтум бардорои азиз ана чувой расиски қад тайёр мешава и бародар хелаши дар ҳамин кор борайда дисташ гилайда хулоса бачаи ачкидор навора давом мета бардорои азиз мегзарем ба 2 миллион имрӯза касе ки дар федератсияи Россия бардорои азиз бо диққат гӯш кунед хонаи алишӣ қарор дорад дар Россия город Уфа 4 сотиқ замин зиёдтарай хонаи деэтаҷаи фасони хишрӯ кардагӣ 4 дар хона дорад 4 сотиқ 4 дар хона хонаи деэтаҷа бардорои азиз хонаҳо ремонт кардагӣ мега овсвеч ҳастай ҳуҷҷатор 100% гирди хона маҳкам кардагӣ ҳамсояҳо зиндагӣ доранд бардорои азиз ҳамсояҳои хубанд сентри шаҳри Уфа дай бардорои азиз соҳибиш мега ки фақат алишӣ ба хонаи заминӣ ё ба квартира фақат дар шаҳри Душанбе бардорои азиз маълумоти бештара занг зада мегирен чӣ хеле гуфтам бардорои азиз хонаи фақат алишӣ ай хонаи заминӣ ё квартира боша дар шаҳри Душанбе алиш мекадай номерои телефонаш ҳаст бардорои азиз номерои россияша WhatsApp ам дора занг бизанен агар хонаи заминӣ ё квартира дошта бошен дар Тоҷикистон алиш мекадай маълумот чабо дар бар экран нависагиам бардорои азиз яда мошина гап мезанем ба хонаҳои заминиву квартираҳо да мегзарем бо диққат гӯш кунед мошини фурӯшии Honda Server Европекай бардорои азиз соли баромадаш 1997 судишвориш бензин моторуш 100%, коробкаш механика будай мошин бардорои азиз 4WD яъне ки 4 калисош кор мекунад ҳуҷҷат надоштай тонировкаш то 16/01 2024 тонировка дорад
хулоса бардурои азиз мошин свежияй мегасӯибиш. Адрес ноҳияи Файзобод да қарор доштай, нархиш 55,000 сомон. касе харидор бошен бардурои азиз занг бизанен, бо арзон мекна. дута номарои Тоҷикистон шамондагин бардурои азиз занг бизанен, хонда сервера бихарен 97 солай. чӣ хеле гуфтам 55,000 сомон. дӯстони азизам, мегзарем ба як эълони навбатӣ. Бо диққат гӯш кунед. ин мошини дестем бардурои азиз вадавоз газ 53 будай. сӯзишвориш дизел, коробкаш зил, балонош нав, вада помпашам нав будай. 15 метр шланги 170 сума дора. Радиатораш навай. хулоса мошин берасходай. барои кор беҳтарин мошина мега. барои кор кардан беҳтарин мошин будай. адрес бардуро ноҳияи Рӯдакӣ да қарор дора, яъне Ленинский район. нархиш 53,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бардурои азиз занг бизанен, бо як камтар арзон мекна. номарои телефонаш WhatsApp ҳам дора бардурои азиз. суратоша тамошо кунен, камтарак видеоша рӯи кардагиай. тамошо кунен бардурои азиз, харидор бошен, занг бизанен, арзон мекна бо. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. хона дестен қарор дора дар ноҳияи Рӯдакӣ, қариби мошин бозор. 6 сотиқ замина, 6 дар хона дора. соҳибхона гуфтагия ки хона дар назди мошин бозор ай мега. 6 сотиқ заминай, природаш беҳтаринай, ҷои фундамент дора. хона детаҷа бояд шава. дар бараш хона ҳастай мега. барои зиндагӣ кардан ду хонаи тайёр дора. чӣ хеле ки дар сурат дестем, барои зист ҳоҷатхона душам доштай, ҳамаш ҳастай. свет об дора бардурои азиз, ана документош сертификат доштай. нархиш 165,000 сомон арзон мекна. бардурои азиз занг зада маслиҳат кунен. ноҳияи Рӯдакӣ, наздикии мошин бозор. хай бо занг зада мисол ҳамаи маълумотам мегирен ай соҳибаш. бисёри бардурои ғарибӣ хоҳиш мекунанд ки хонаи заминии шаҳри Кӯлоб арзонтар бимон. ина бардурои аз хона дестен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Гулбоғ да будай. 5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ будай. хонаҳо ремонт дора. чӣ хеле дестен, соҳибхона гуфтагия ки срочно хонаи фурӯшӣ, маълумоти бештара ба телефон мегирен. нархш бардурои азизам 115,000 сомон. касе харидор бошен, бо арзон мекна. пули урусӣ қати 801,000 рубл мешавад. рӯи азиз, номарои телефонаш ҳастай. касе дар хонаи заминӣ дар кораи шаҳри Кӯлоб занг зада маслиҳат кунед. бачаёчам хия кофе тал хабза ки ба фикрам ховуд бурдесая. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунед. квартира дестен қарор дора дар шаҳри Ҳисор. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дора. 40 квадратни метр. дом навастройка квартирара нав ремонт кардагиан. соҳиби квартира маълумот додагия ки як хонага духонагаш кардагиам дар доми 7 этажа. нана квартира дар 6 этаж қарор дора. назди стадиони нав. да мактабиш наздик будай. об барқ штоимӣ ҳастай. таъмири хона нав кардагӣ. хона тайёр бардурои азиз 40 квадрат мега. дар ҷои беҳад хуб қарор доштай. занакҳо занг назанен мега. бо занак савдо намекунам мега. бардурои азиз, чизе ки гуфтагӣ ҳамора гуфтесам барои шумора. нархиш 210,000 сомон. харидори аниқ бошен, ба занг бизанен. бардурои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. бисёри бардуро ай қирған гуфтанд квартирамон. на квартира дестен қарор дора дар шаҳри Боғтар, яъне ки пештара намаш Қурғонтепа. духонага квартира дар 10 этаж қарор дора. 49 квадратни метр. СНГ Зубной Носири Хисрав ҳамин территорияда будай. дом навастройка квартира нав ремонт кардага. соҳиби квартира гуфтагия ки срочно духонагаи фурӯшӣ 49 квадрат дар 10 этаж қарор дора. ана дом лифт дора мега. без проблем кор мекунад. дом 10 этажа будай. бардурои азиз, хона евро ремонти люкс кардагӣ будай. айда варианти арзонаш нестай. беҳуда занг назанем бардурои азиз. чӣ хеле гуфтам, дом 10 этажа квартирарам дар 10 этаж қарор дошта. евро ремонт люкс охида люкс. нархиш 234,000 сомон арзон мекна. харидорои аниқ занг бизанен мега.
бардорои азизам, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен ва дар ҳамин видео 3-4 комментарияи хуба бинависен. Ман дорам. Бардорои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 35 квадратни метраи. Дом новостройка квартираро нав ремонт кардагӣ будай. Бардорои азиз, ремонташ гап надорам, ба дараҷаи олиш будай. соҳиби квартира бисёр маълумот дагӣ нест, фақат нависагае ки квартира дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, грабзавод, нарх 250 000 сомон. Як хонага 5 этаж хеле гуфтам, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ана грабзавод, ана нархаш 250 000 сомон. Бардорои азиз, пули урусӣ қати 1 742 000 рубл мешидай. беҳад зурайда. касе харидор бошен, бардорои азиз, пул дошта бошен, бихарен. бардорои азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. Квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом. Духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 50 квадратни метраи, район Ҷавонон гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот дагиай ки домои пешина квартира ремонт доштаи таъҷилан фурӯхта мешавад. мега ҳамаи шароитҳои хуба дорад. Бардорои азиз, нархаш 135 000 сомонӣ. касе харидор бошен, бардорои азиз, арзон мекна. пули урусӣ қати 940 000 рубл мешавад. бардорои азиз, касе харидор бошен, занг занен, бо маслиҳат мекна. шаҳри Конибодом, духонага 1 этаж, 135 000 сомон. чӣ хеле гуфтам? دوستانی عزیز، با نواری خانه‌های فروشی امروزه، از کجایی که ماشین‌های فروشی، از کجایی که خانه‌های زمینی، از کجایی که خانه علیشی ایرسیا بردروی عزیز روی کردن و کвартирهای ارزان روی کردن، حرکت کردم برای شما را نرخ نواشا گفتم. فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود. خیلی که معقول شید نشید برای دستگیری کردن کانال بچه اشکی دارم میاد دو لایک بپلا شپلاق شپ کنین خلاصه. و کسی در کانال ما مهمان بردروی عزیز، فوراتون که این ویدیوی مرا یک میشته تماشا کنین، کانال دا او وقتونه نمیگیره، подписаться کنین، زنگولچه در بالاگی مونین و یا 3-4 کامنتار در همه ویدیو بنویسین. کامنتارهای فاسون بنویسین بردروی عزیز. من میبینم کامنتارهای فاسون باشه، با اتویتون نگردانم. خداوند زنده باشین بردروی عزیز. و کسی تا آخر ویدیو را تماشا کرد، 5 زویزه را بنویسین. خیلی